ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри навбати барномаи иттилооти ахбор ва телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо менамоем. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди созмони байналмилалии сайёҳии созмони милали муттаҳид дар шоигари Испания таъин намудани Ҳомидов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Конфедератсияи Швейтсария Ҳомидов Ҷамшед Тағоевич ҳамзамон намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди созмони байналмилалии сайёҳии созмони милали муттаҳид дар шоигари Испания таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 14 майи соли 2019 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди созмони ҳамкории иқтисодӣ таъин намудани Зоҳидӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Исломии Эрон Зоҳиддин Низомиддин Шамсиддинзода ҳамзамон намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди созмони ҳамкории иқтисодӣ таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 14 майи соли 2019 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ганҷалзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ганҷалзода Шералӣ Раҳмон бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Юсуфӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Юсуфӣ Пулоҷон Султон бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Лола Ҳаким бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи аз вазифаи директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Наҷмиддинов. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Наҷмиддинов Сафаралӣ Маҳсудинович бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Одиназода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Одиназода Назокат Хайрулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини якуми директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Файзулло Неъмат бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти давлати назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Қурбонзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Қурбонзода Хуршед Ҳазрат аз вазифаи сардори хадамоти давлати назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷиксуғурта Сатторӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад ваколати директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷиксуғурта Сатторӣ Аловиддин Мирзо бинобар вафоташ қатъ гардида ҳисобида шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Дилмурод Ашурбек директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи сардори хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ганҷалзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ганҷалзода Шералӣ Раҳмон сардори хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи директори генералии корхонаи воҳиди давлатии тоҷиксуғурта таъин намудани Мақсудзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Мақсудзода Шӯҳра директори генералии корхонаи воҳиди давлатии тоҷиксуғурта таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Нурмуҳаммадзода Ҷамшед раиси Бонки миллии тоҷикистон, Нуралиев Ҷамолиддин Камолович муовини якуми раиси Бонки миллии тоҷикистон, Машрабзода Ҳамидулло Маҳмадулло муовини раиси Бонки миллии тоҷикистон, Саминова Лола Ҷумаевна муовини раиси Бонки миллии тоҷикистон бинобар ба таври дахлдор иҷро накардани вазифаҳои хизматиашон танбеҳ дода шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 14 майи соли 2019. фармоиши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 мутобиқи моддаи 32 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ ба Каримзода Хуршед Абдураҳмон сардори хадамоти гумрук, Турсунзода Азим Ҳайдар муовини якуми сардори хадамоти гумрук, ҳурматзода Иззатулло Зариф муовини сардори хадамоти гумрук, Шерализода Хуршед муовини сардори хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба таври дахлдор иҷро накардани уҳдадориҳои мансабиашон танбеҳ дода шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 14 майи соли 2019 дар бораи ворид намудани тағйир ба қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 декабри соли 2006 таҳти рақами 612 мутобиқи моддаи 56 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад. аз сохтори дастгоҳи марказии хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 декабри соли 2006 таҳти рақами 612 дар бораи хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ шудааст, сархати 14-уми раёсати амнияти дохилӣ хориҷ карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. идомаи ахбор. дар ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади таъмини амнияти устувор, пешгирӣ аз хатарҳои афзояндаи терроризму, ифротгароӣ ва дигар таҳдидҳои замони муосир тадбирҳои зарурӣ андешида шуда. дар ин самт ҳамкорӣ бо созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ ва кишварҳои шарик тақвият меёбад. ҳамкорамон Раҳматулло Пирзода доир ба ин мавзӯъ гузориш омода намудааст. ҷумҳурии тоҷикистон аз солҳои нахустини истиқлолияти давлатӣ дар мубориза бо терроризму ифротгароӣ фаъол буда, дар ин самт пешниҳодҳои мушаххасро аз минбарҳои баланди ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ироа менамояд. дар ҷаҳони имрӯз терроризм ва экстремизм ҳамчун падидаҳои зидди башарӣ хислати ҷаҳонӣ гирифта то рафт шаклҳои гуногун касб мекунанд. мавриди эътимод ва боварӣ ба он аст ки ҳамаи кишварҳо кӯшиш бар он доранд ки ин вабои аср аз ҷомеа бардошта шавад. ва албатта ҳамкорӣ дар чунин сатҳи бори дигар собит месозад ки терроризм ва экстремизм падидаест ки як кишвар ё ду кишвар ё як мантиқа ба ин мубориза кардану аз байн бурдани он ё хунсо сохтани таъсири онро дар ҷомеа надорад. тоҷикистон ҳамчун давлати мустақил дар тарҳирезии барномаҳои сиёсии ҷаҳонӣ ва саҳмгузор будан дар равандҳои минтиқа нақши худашро дорад. муҳаққиқон ва коршиносон таъкид мекунанд ки фазои басо мураккаб, печида ва зудтағйирёбандаи ҷаҳони муосир, афзудани тамоилҳо ва хатарҳои терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ ҷомеаи ҷаҳониро водор менамояд ки дар ин самт тадбирҳои зарурию саривақтиро амалӣ намоянд. дар сурати зуҳури терроризм ва ифротгароии хушунатомез дар ин ё он кишвари ҷаҳон ягон халқ дар амон буда наметавонад.
و این امر ما را وادار می‌نماید که در سیاست مبارزه بر ضد تروریسم و افراطگرایی بی‌طرف نباشیم. کشورهای منطقه نیز باید از تجربه‌های همدیگر استفاده نمایند. تلاش و تدبیرهای جمهوری تاجیکستان تحلیل وضع امروزه جامعه جهانی و تمایل‌های مناسبت‌های بین‌المللی از جمله همگرایی در مبارزه با تروریسم ثابت می‌سازد که پیشنهادهای تاجیکستان در مبارزه با تروریسم در اساس تطبیق منفعت‌های ملی درست و واقعی میباشد. پیشنهادهای اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نه تنها برای تامین زندگی شایسته ملت تاجیک و تحکیم ثبات و امنیت در تاجیکستان روانه گردیده است، بلکه اندیشه و تشبس‌های پیشوای ملت تاجیک مرزهای مملکت‌ها را عبور کرده تدبیرهای تامین حیات آسوده و صلح و آبادی سیاره را فرا می‌گیرد. رحمت الله پیرزاده، مقصد برای برنامه اخبار. новобаста ба он ки маротибаҳои зиёд хариду фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ дар шароити ғайрисанитарӣ ва дар ҷойҳои номуайян хатарнок таъкид шудааст, мутаассифона дар аксар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ин ҳолат ҷой дорад. имрӯзҳо баъзе соҳибкорон ва шаҳрвандон худсарона дар ҳолати ғайрисанитарӣ ҳар гуна молу маҳсулоти ширию гӯштиро дар зарфҳои безараргардонида шуда дар зери нури офтоб дар роҳравҳо ба фурӯш гузоштанд ки эҳтимолияти пайдоиш ва паҳншавии бемориҳои сироятӣ бахусус бемориҳои шадиди меъдаи рӯда ва заҳролудшавиро зиёд мегардонад. гузориши Бобокалон Аминзода. ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунанда дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеъ хос дошта, дар ин самт аз ҷониби ҳукумати мамлакат тадбирҳои ҷиддӣ андешида мешавад. пешгирӣ аз воридоти маҳсулоти пастсифат, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ дар бозорҳо, махсусан дар пешниҳоди маҳсулоти зудвайроншаванда аз тадбирҳоест ки дар ин самт амалӣ карда мешаванд. ба мин ба низ бо роҳандозии чорабиниҳои мақсаднок дар бозору марказҳои савдо тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. новобаста ба ин дар марказҳои савдо ва бозорҳои мамлакат аз ҷумла дар шаҳри ҳисор ва ноҳияи шаҳри нав силсилаи чунин амалҳои ғайрисанитарӣ ва қоидавайронкунӣ аз ҷониби тоҷирону пешниҳодкунандагони хизматрасониҳои маишӣ ба назар мерасанд. аксар соҳибкорон ва сокинони ин шаҳру ноҳия маҳсулоти зудвайроншавандаро дар шароити ғайрисанитарӣ пешниҳоди аҳолӣ мегардонанд. дар якҷоягӣ ба фурӯш гузоштани маҳсулоте ки яке ба дигаре зарар ворид карда метавонад низ дар ин замина ба қайд гирифта шуд. дар ҳоле ки ҳаво хеле гарм аст, баъзе бо ном тоҷирон маҳсулоти ташнашикан ва зудвайроншавандаро дар зарфҳои безараргардонида нашуда бе ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи бехатарии маҳсулот зери нури офтоб ба аҳолӣ пешниҳод намуданд ки эҳтимолияти пайдоиш ва паҳншавии бемориҳои сироятӣ алалхусус бемориҳои шадиди меъдаи рӯда ва заҳролудшавиро дар пай дорад. дар се моҳаи аввали соли ҷорӣ барои вайрон намудани қоида ва меъёрҳои санитарӣ 17 нуқтаи фурӯши маҳсулотҳои тезтайёр маҳкам карда шуда нисбати 157 нафар вайронкунандаи қоидаҳои санитарию гигиенӣ протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда дар ин самт корҳои назоратӣ идома дорад. ин аз як ҷониб боиси пайдо шудани ҳар гуна бемориҳо гардад, аз ҷониби дигар фаранги пасти муомилоти савдоро дар бозору марказҳои савдо собит менамояд. пешниҳоди маҳсулоти зудвайроншаванда бо тасдиқи бехатарии тиббӣ ва санитарӣ инчунин ҳуҷҷати иҷозатдиҳанда аз мақомоти дахтор имконпазир мегардад, вале мутаассифона мушоҳидаҳо собит месозад ки баъзан соҳибкорон ин масъалаи муҳимро сарфи назар менамоянд. истифодаи зарфҳои пластикӣ низ талаботи хоси худро дорад, вале маҳсулоти ширӣ дар чунин зарфҳо ки барои истифодаи яккарата ҳастанд набояд нигоҳ дошта ва ба фурӯш гузошта шаванд. Бобокалон Аминзода, Боидле Сайвалӣ, Ахбор. идомаи ахбор. дар шаҳри Раққаи Сурия дар натиҷаи амали террористӣ 10 низомӣ ба ҳалокат расид. дар шаҳри Сқалбияи ин кишвар низ бар асари ҳамлаи гурӯҳҳои силовбадаст 7 нафар аз ҷумла 5 кӯдак ҳалок шуда, даҳо каси дигар захмӣ гардид. хизматчиёни ҳарбии ҷумҳурии исломии Афғонистон зимни гузарондани амалиёти махсус дар қисми шарқии вилояти Ғазни 17 силовбадастро нобуд карданд. шарҳин ва дигар хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар шаҳри Раққаи Сурия дар натиҷаи таркидани таҷҳизоти таркандаи худсох ки дар роҳ ховонда шуда буд 10 низомии курд ба ҳалокат расид. таркиш 520 километр дур аз пойтахти Сурия шаҳри Димишқ ба қайд гирифта шудааст. таркишро ҳукуматдорони Сурия амали террористӣ арзёбӣ карданд. мувофиқи маълумоти расида ҳангоми гузаштани нақлиёти хизматчиёни ҳарбии курд таҷҳизоти таркандаи худсох таркида аст. ёдовар мешавем ки хизматчиёни ҳарбии Сурия моҳи октябри соли 2017 шаҳри Раққаро аз зери назорати гурӯҳҳои террористӣ озод карда буданд.
در قسم شرقی ولایت غزنی جمهوری اسلامی افغانستان ضمن گذراندن عملیات مخصوص خدمتچیان حربی 17 سلاح به دست محو کرده شده 8 تن دیگر زخمی گردید. عملیات ضد تروریستی در شاهراه نقلیاتگرد که آن را گروه‌های سلاح به دست نظارت می‌کردند راه اندازی شد. در شاهراه مذکور سلاح به دستان ماشین‌ها را با زور سلاح منع نموده ساکنان را غارت کرده و بعضی از آنها را می‌ربودند. در رفت مقاومت مسلحانه کارمندان ساختارهای قدرتی تکنیکای حربی سلاح به دستان نابود کرده شد. همزمان خدمتچیان حربی افغانستان ضمن عملیات ضد تروریستی چند منطقه را از زیر نظارت گروه‌های سلاح به دست آزاد نمودند. در مرکز مأموری ولایت ننگرهار جمهوری اسلامی افغانستان شهر جلال‌آباد پای در پای 4 ترکش رخ داد. در نتیجه 3 نفر به هلاکت رسیده 20 کس دیگر جراحت برداشت. تا کنون جوابگری ترکش ها را یگان گروه بر عهده نگرفته است. در منطقه های گوناگون فدراسیای روسیه سوختار جنگل ادامه دارد. حالت مرکب در ولایت کورگان، جمهوری بوریاتیا، ولایت ایرکوتسک و کشور زابایکال به قید گرفته شده است. در ولایت های مذکور علنگای آتش دهها بنای استقامتی را خراب کرد. با وسعت یافتن میدان سوختار جنگل گرمی هوا و وزش شمال باعث می‌گردد. برای خاموش کردن سوختار جنگل کارمندان خدمات آتش نشانی با تکنیک‌های مخصوص فعالیت دارند. در شهر ترسونزاده 36 خواجگی چاره‌داری فعالیت می‌نماید. برای جمع‌آوری و ذخیره خوراک چاروا باشد قریب 40 تکنیک و مکانیزم موجود میباشد. در حال حاضر در خواجگی‌های شهر جمع‌آوری یونوچقه آغاز شده. برای انجام این کارها 10 تکنیک و مکانیزم زمانوی سفربر کرده شده است. گزارش خبرنگارانمان. استفاده ثمرناکی امکانیت زمینه در رسیدن به قله بلند مظفریت این است هدف کشاورزان شهر ترسونزاده. در شهر ترسونزاده جریان جمع‌آوری و ذخیره خوراک چاروا با مرام ادامه دارد. تکنیک‌ها زمانوی و پیشرفت کار آسان و بی‌مشکل. در شهر ترسونزاده جهت تامین خوراک چاروا در میدان 360 گکتار یونوشخه کش کرده شده است که از آن 285 گکتارش یونوشخه‌های سال جاری در کشت تکراری جگوری مکه با یک جای آفتابپرست برای سینه‌اش کش کرده می شود. سرشمار چاروای کلان شاخدار در همه شکل‌های خواجگیداری شهر ترسونزاده به 73764 سر برابر بوده. چاروای خرد 177555 سر را تشکیل می‌دهد. در اساس سرشمار طبق نقشه سال 2019 چارواداران شهر باید به مقدار 13850 تن خوراک چاروا ذخیره نمایند. هرچی بیشتر ذخیره شدن چنین خوراک در زیاد گردیدن حجم محصولات چاروا خاصه گوشت و شیر زمینه می‌گذارد. تا امروز در قلمرو شهر در یکم یونوچقه قریب به انجام رسانیده شده است و علاقه کشاورزان این نوع زراعتی خوراک چاروا را 422 تن ذخیره نمودند. غیر از این چارواداران شهر نقشه دارند از ادیر و تل و تپه ها علفهای خودرو را جمع‌آوری و ذخیره نمایند. از تل و تپه ها علفهای خودرو همه سالا نقشه بندی کرده از روی نقشه جمع‌آوری کرده می شود. سال سیر بارش آمد بسیار علفها در ادیرها و تل و تپه ها خوب به نظر می رسد. امروز کشاورزان تصمیم گرفتند که برای ذخیره خوراک چاروا 10800 تن چون علف‌های نیز ذخیره نمایند. رعایت همه‌جانبه طلبات تکنولوژی ذخیره خوراک و تامین صفت‌ناکی و غذاناکی آن محصولناکی و نسلناکی چاروا را تامین می‌سازد. طور قید گردید خوراک چاروا در شهر ترسونزاده با اصول معاصر جمع‌آوری کرده می‌شود و ذخیره آن نیز از روی توصیه نفران تجربه‌دار با رعایت طلبات مقرر گردیده صورت می‌گیرد. بینندگان گرامی در همه جا برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می‌رسد. خیر سلامت باشید.